Акай Сомон, акҷои, акаҷон, акҷои бачаҳои Кангир, бачаҳои Данғара, бачаҳои Кулоб, бачаҳои Сари Хосор. Ҳушка, ака, ина муборак шава, соҳиби Samsung Galaxy A56. Ина, ака, ина, ака, бикаш, ака, ина бикаш, дронаш. Ина, бачаҳо, марҳамат, бин. Адресои мо: центри Қирған, бозори Фаровон, дукони 84. Телефон чӣ хеле, ака, пачка я. Ина, бачаҳо, кадомтон телефонои пачка мехаранд? Инами акай Сомон, акай Сомон ай Кангирдей, ай Кангир хест омад Қирғана. Ака, бачаҳои Кангир, Кулоб, Данғара, Сари Хосор, ина биён. Любой хе телефон ҳастай, телефонои кӯҳнатонам битен, болошон тен, телефонои пачка бигирен. Телефон чӣ хеле, ака? Samsung соҳиби A56 на, модели навай. Бачаҳо, успеть кунем, биён, стилша нигоҳ кунем. Бачаҳо, A57 дазураи бисёр бародаро A57 тафухтесан, A56 харидисан, барое ки качествои бачаҳо зура. Ина, марҳамат, биён, бигирем, бирен. Чӣ хеле, ака, телефон арзонай? Ака, я ҳафташи дар Қирған мара гуфтеси. Не, акай Сомон ай Кангирд омадай, я ҳафташи дар Қирған мара гуфтесай. Бачаҳои Кангирд, Кулоб, Данғара, Сари Хосор, ина биён, марҳамат. Любой наму телефонро овардагим ба нархи арзон метавонам, мегирен, мерин. Ака, бачаҳои Кангирд, чӣ гуфтанӣ? Биен, ами акай Субҳон, бародарам, мо пеш омадем, нарх телефон гирифтем, шумо метавонем бием ба нарх. Биён, бигирем, бирен. Ина, бачаҳо. Агар телефони кӯҳнаам дошта бошен, қабул мекунам. На, бачаҳо, биён, бачаҳои Кангирд, Кулоб, Данғара, марҳамат, дар паноҳи Худо бошем. Бачаҳои Кангирд, биён, марҳамат. Любой хел айфон овардагим, айфон тора айфон, Самсунг фора Самсунг, Редми фора Редми. Ина, бачаҳо, марҳамат, биён, бигирем, бирен. На, бачакҳои Қирған, биён, марҳамат, бозори Фаровон, дукони 84. Ака, хардим ба пеш, бачаҳои Бохтар, кишониён ба пеш. На, марҳамат, биён, бигирем, бирен. Марҳамат, ина любой нам телефон ҳаст, бачако, марҳамат.